салом алейкум амдиёрон азиз 17 январи 2024 мебошад ва ман дар як супермаркет қарор дорам ва шумо оидин нархнавои себҳоро нишон медиҳам ва мегӯям себҳо аз куҷо ҳастанд ва ин навори ман навори тарбиявӣ мебошад чунки навори тавсифавӣ гӯем мешавад ман себи ки мебинем ман дар Самарқанд аминро ба шумо нишон додам пинк леди розигулов мебошад ман амин нархашро мебинем 3750 сомони аз куҷо оварда шудааст аз Америка оварда шудааст инашам яблоки золотои USA Америка 2750 дирам аз Америка оварда шудааст инош аз Польша 27 сомон инашам аз Польша 29 сомон 30 сомон гӯё ҳамдиёрон азиз агар дар Тоҷикистон сардхонаҳо бошаду то ҳозир себа нигоҳ кунед себро анам қимат мефурӯшед ва супермаркетҳо рафта аз худи кам Америка намебиёрану себои шуморо харидорӣ мекунанд масалан ангури худамон шоҳона ва ангури ҳусайни худамон чанд пул шоҳона 41 сомону 50 дирам ҳусайниам 31 сом 50 дирам мана дидед мешудааст ку пул дар Тоҷикистон монад мана диге сардхона кардагӣ пул дар Тоҷикистон мемонад ино бошад сардхона надоранд пул хориҷи кишвар мераванд ҳамааш ҳамина мумкин аст ки пул дар Тоҷикистон монад манавай себоам ҳамааш себои хориҷӣ мебошанд ё ки себои тоҷикӣ мебошанд бинед сифаташ паст тоҷикӣ мебошад анинаш тоҷикӣ бошад сифаташ дараҷаи олӣ дигараш сифаташ паст ин аз хориҷӣ мебошад ина ман ҳамдиёрон азиз бизнеси себ ҳам беҳтарин бизнес аст ҳамон вақте ки шумо инро аз аввал то охир нигоҳ кунед ниҳолҳое ки мо мебиёрем аз амин аст 100-200-300 дона ниҳол зиёд мебиёрем кадоме пештарак харад агар ҳамин себро мехарад мана бинед ин беҳтарин себ аст беҳтарин ман ҳамдиёрон азиз ин буд тавсияи ман бинед ангури худамон чӣ қадар нағз пул дар Тоҷикистон мемонад лекин себҳо ҳамаш аз хориҷ омадааст пул хориҷа меравад шумо ҳам кунед себ кунед боғҳои калони себ кунед сардхонаҳо кунед себро нигоҳ доред то супермаркетҳо бозорҳо себро аз хориҷи кишвар наоранду ҳамин хел себи хушрӯро аз шумо харидорӣ кунанд ки пул дар доллар дар шумо монад ана ҳамдиёрон азиз ин буд як навор аз нархи себу дигар маҳсулотҳо инҷо баҳс накунед қиматас будааст беимон будааст зулм будааст не ман дар бори бизнес гуфтам илтимос имону зулму дигар дар дигар баҳс монетон майнашме